صندوقچه زولبیا، سلسله فیلم تصویری. فیلم هشتم. Напомним, что объем государственного... Мама знает. Look your best. Here's an emotional moment with Discuss. Бежам! Дар назди ойнаи нилгун зиёд нишастан хуб нест. Барои чӣ? Барои он ки ба чашм зарар дорад. Истифодаи дурусти техника барои мо фоида дорад, вале агар қоидаҳои истифодабариашро надонем, ба мо зарар дорад. Боз чӣ хел қоида? истифодаи ҳар техника қоида дорад. Мо бояд онро донему риоя кунем. Манижа, либосҳо намедаранд. Бин чӣ хел босуръат тоб мехӯранд. Не, мошини ҷомашӯӣ чӣ кор карданашро нағз медонад. Мешӯяд, хушк мекунад, бароварда марҳамат гуфта ба дастат медиҳад. О, техника кори одамро чӣ қадар осон мекардааст, а? На танҳо кори одамро осон мекунад, балки ба мо барои омӯхтану донистани олам ҳам ёрӣ медиҳад. Бале, Манижа, дирӯз падарам ба ман як робот оварданд. Вай роҳ меравад, гап мезанад, суруд мехонад. Идора карданаш ҳам осон. Медонам. Боз ҳамин хел роботҳо ҳастанд ки хӯрок мепазанд, хонаро посбонӣ мекунанд. аз ман посбонӣ беҳтар нест. Медонӣ, вай чӣ хел ҳаракатҳо мекунад? Бешам, аз робот ҳам аҷоибтар чиз ҳаст. Вай қариб тамоми мушкилоти инсонро ҳал карда метавонад. Чӣ хел? Магар техника метавонад ҳамаи муаммоҳоро ҳал кунад? Бале, аксарияти мушкилоте ки мо дар ҳалли он дар мемонем, метавонем ба воситаи техника ҳал кунем. Ин компютер аст. О, ман компютер ҳам дорам. Манижа, мехоҳӣ ман ба ту онро нишон диҳам? Бале, хеле мехоҳам. салом бачаҳо. Симурғ? Салом, Симурғ. Дар компютери ман низ аввал Симурғ пайдо мешавад. Маслиҳатҳои хуб медиҳад, ёрӣ мерасонад. Чиҳо мегӯяд? Масалан, мегӯяд ки дар компютер бисёр бозӣ кардан зарар дорад. ё огоҳ мекунад ки вақти хомӯш кардани компютер расид ва ё кори дигарро сар кунем. Ба кору бори модарам ёрӣ диҳам. манижа, бежан, шумо чӣ мехоҳед? Яхмос. марҳамат, ҳозир ман ба шумо тарзи тайёр кардани яхмосро пешкаш мекунам. Ана бин, якум шир, дуюм шакар, равған, тухм. Ана кору мана кор. Мо ягон таоми нав пухтанӣ шавем, аз ҳамсояамон мепурсем. ҳамсояҳо аз модарам мепурсанд. Дар компютер ҳамаш осон. 1, 2, 3, 4 яхмоси мо шуд тайёр. Мо ҳам аз ҳамсояҳо мепурсем, лекин ба компютер ҳам муроҷиат мекунем. Компютер дастёри хонаи мост. Шумо 2 дастёри нағз доред. Мошини ҷомашӯӣ ҳам дастёратон. Эҳа, дастёрҳои мо бисёранд. Хайр, биё акнун аз Симурғ мепурсем ки яхмосро кай тайёр кунем, ҳозир ё бегоҳ? манижа, яхмосро ҳамроҳи модарат пазӣ беҳтар аст. ту ҳам ёрӣ расону, ҳам ёд гир. Ташаккур, Симурғ. Хайр, то боздид. бежанҷон, манижаҷон, ман ба мағоза меравам. ҳамин ки омадам, бо чангкашак хонаро тоза мекунем. хуб шудааст, холаҷон. бежан, мо ҳам чангкашак дорем. ман барои тоза кардани палосу қолинҳои хонаамон ба модарам ёрӣ медиҳам. модарам хурсанд мешавад. Чангкашаки мо ҳам чангро мекашаду ҳам қолинро мешӯяд. нахӯ. бовар намекунӣ? ана бо чашми худат бинӣ, қоил шав.
ту магар чангкашакро истифода бурда метавонӣ? албатта метавонам. ҳамин хел метавонам ки як чизтон гӯям, ҷавобашро меёбӣ. кани гӯй. гарчи нафас кашад чанг, намешавад нафас танг. кани бачаҳо, шумо ҷавоби чӣ суолро бигӯед? Чангкашак. офарин бачаҳо. бачаҳо, дар берун гиру камон пайдо шудааст. рафтем тамошо мекунем. Бешан. манижаҷон, бежанҷон, шумо чӣ кор кардед? ва маро тарсондед бачаҳо. дилам суз шуде. ин коратонро дигар такрор накунед, вагарна модарҷон, манижа не, ман гунаҳкорам. Холаҷон, моро бубахшед. мо беэҳтиётӣ кардем. духтарам, беэҳтиётӣ кардем. бежан писарам, чангкашак ҷороб нест. вай барқ дорад. эҳтиёт шудан лозим. инро асбоби барқӣ мегӯянд. агар тартибу қоидаи корашонро надонед, асбобҳои барқӣ хатарноканд. модарҷон, телефону яхдон ё телевизор ҳам барқ доранд, лекин хатарнок нестанд ку? бежанҷон, бо телефон бисёр гап занӣ, гӯшат дарманд мешавад. аз яхдон оби хунук гирифта нӯшӣ, гулӯят дар мекунад. телевизорро бисёр тамошо кунӣ ва дар назди компютер зиёд шинӣ, чашмонат дар мекунад писарҷон. нафаҳмидам. ташаккур модарҷон. фаҳмида бошӣ. дар хотир дор бежан, аз чангкашак хатарноктар дарзмол аст. дарзмол? ҳамин дарзмоли оҳанин? бале. дарзмол чизи хуб аст. либоси хиҷими моро ҳамвору хушнамуд мекунад, лекин мисли гӯгирд оташангез аст. чӣ хел? ман чанд бор рӯймолчаамро худам дарзмол кардам. чизе нашуд холаҷон. агар беэҳтиётӣ кардӣ, оташ сар мезанад. як ҳамсояи мо либосашро дарзмол мекард. ногоҳ телефон занг мезанад. саросима шуда дарзмолро мемонаду телефонро гирифта ба хонаи дигар меравад. дуру дароз гап зада бармегардад ки хона пури дуд. хайрият ки ҳамсояҳо омада оташро хомӯш карданд. акнун фаҳмидем. бачаҳои азиз, шумо ҳам фаҳмидед? фаҳмидем. офарин. акнун шумо ба ягон кори падару модаратон ёрӣ расоед. бежану манижа, шумо рафта аз ҳоли вафодор хабар гиред. хуб, бо ҷону дил. биё вафодорро ҳамроҳ гирифта роботи туро диданӣ меравем. рафтем, аммо аввал бо дӯстонамон хайру хуш мекунем. хайр бачаҳо, хуш бошед. то бозди.